Бо салом бинандагони азиз, Шалуй Гулхоҷа ҳастам дар хизмати шумо бо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон. Дар 15 дақиқаи барномаи имрӯз 30 март ин мавзӯъҳоро дорем. Дар нишасти байналмилалии қалби Осиё, ки дар Душанбе оғоз ёфт, мавзӯи меҳварии сулҳи Афғонистон будааст. Мардуми шарифи Афғонистон аз ҷангу ҷидоли таҳмилӣ мусибати зиёд мебинанд. Ҳамсари Иззатамон мегӯяд, ҳамаи айбномаҳои мақомоти тоҷик дар нисбати шавҳараш сохтаанд. Ин ҳама дурӯғ, ин ҳама бофта сохта шудагӣ, ин ҳама спектакл. Ва боздошти марди ҳамлавар ба як корманди консулгарии Тоҷикистон дар Москав ва намояндаи сафорат мегӯяд, дастгир шуда дар ҷустуҷӯ қарор дошт. Имрӯз дар шаҳри Душанбе нишасти нуҳуми вазирони қалби Осиё раванди Истанбул бо ширкати намояндагони 15 кишвар ва 16 созмони байналмилалӣ баргузор шуд. Мавзӯи асосии нишаст тақдири ояндаи Афғонистон ва роҳҳои ба даст омадани сулҳ дар ин кишвари ҷангзада буд. Ашраф Ғанӣ, раиси ҷумҳурии Афғонистон, дар нишасти Душанбе тасдиқ кард, ки хоҳони як ҳукумати интиқолии сулҳ ва интихоботи пеш аз муҳлати президентӣ аст. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Барод Юсуфӣ дар ин нишаст ширкат доштанд ва ин гузоришро фиристоданд. Ашраф Ғанӣ, раиси ҷумҳури Афғонистон, тасдиқ кард, ки хоҳони як ҳукумати интиқолии сулҳ аст. Ӯ рӯзи 30 март дар нишасти қалби Осиё дар Душанбе гуфт, ҳукумати интиқолии сулҳ бояд вазифаи муваққат дошта бошад ва то интихобот ҳукуматро идора кардаву баъдан ба маъмурияти оянда супорад. Ин барои ман шараф хоҳад буд, ки қудратро ба таври қонунӣ ба нафаре диҳам, ки баъди ман ба сари қудрат меояд. Ба ҳамин хотир ман шадидан тарафдори баргузории интихоботи қабл аз муҳлат дар наздиктарин фурсат ҳастам. Ман ба назорати байналмилалии интихобот даъват мекунам, то ҷараёни озоду шаффоф будани он таъмин шавад. Ашраф Ғанӣ афзуд, оташбасе ҷорӣ шавад, ки зери назорати ҷомеаи ҷаҳонӣ бошад ва таъсиси ҳукумат бояд дар доираи қонуни асосӣ сурат бигирад ва замонатҳои байналмилалӣ дода шавад. Раиси ҷумҳури Афғонистон ибрози умед кард, ки гурӯҳи Толибон ба музокирот бо ҳайати ҳукумати Афғонистон дар Доҳа, пойтахти Қатар, идома медиҳанд. Ҳарчанд ба гуфтаи ӯ оташбаси серӯзае, ки тобистони соли гузашта дар остонаи Иди Қурбон то андозаи ин умедро коста кард. Аз тарҳи баргузории интихоботи пеш аз муҳлат дар ҳоле суҳбат мешавад, ки Толибон ба ин тарҳ мухолифати худро эълон карда буданд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар конфронси имрӯз таъкид кард, ки кишварҳои минтақа намегузоранд, ки мардуми Афғонистон бо мушкилоти таҳмилшуда танҳо монанд. Мардуми шарифи Афғонистон аз ҷангу ҷидоли таҳмилӣ, қайд мекунам таҳмилӣ, ки пеш аз ҳама бар асари мудохила кардан ба умури дохилии он сар задааст, мусибати зиёд мебинанд. Муҳаммад Ҷавод Зариф, вазири корҳои хориҷии Эрон, дар нишасти қалби Осиё раванди Истанбул гуфт, муҳимтарин дарси ҷанги 40-солаи Афғонистон ин аст, ки роҳи ҳалли низомӣ ҳамеша ба шикаст рӯбарӯ аст. Аз ин хотир оқои Зариф афзуд, Эрон аз ҳама тарафҳо мехоҳад сари мизи музокирот биншинанд. ما بر اساس درخواست همسایگانمان در افغانستان منابع مادی و انسانی خویش را در جهت پشتیبانی و تسهیل گفتگوهای بین الافغانی و حمایت از آن به کار گرفته و خواهیم گرفت. همزمان باید در خصوص تلاش داعش برای بکارگیری عناصر افراطی مذهبی جهت تحریک منازعات قومی و مذهبی در این کشور هوشیار باشیم. нишасти нуҳуми қалби Осиё раванди Истанбул қарор аст то бегоҳи 30 март идома кунад. Дар ин нишаст вазирони умури хориҷии 15 кишвар ширкат доранд. Бо ин ки назарҳо дар бораи чӣ гуна даст ёфтани Афғонистон ба сулҳ гуногун аст, аммо ҳамаи ширкаткунандагони ин нишаст муътақиданд, ки роҳи ҳалли низомӣ барои Афғонистон сулҳу оромӣ намеорад, сулҳе ки мардуми ин кишварро аз азияти ҷанги 40-сола раҳоӣ бахшад. Муллораҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Чанд рӯз ба ин тараф пайвандони Иззат Амон аз тақдири ин ҳомии ҳуқуқи шинохтаи муҳоҷирон огоҳӣ надоранд. Ба гуфтаи наздикон, писари Иззат Амон дар Душанбе ва ҳамсари ӯ дар Москав дар пайдо кардани макони нигаҳдориаш сарсонанд. Сайёра Тағоева, ҳамсари Иззат Амон, рӯзи гузашта дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ба пулис ариза навиштааст, то дар кушодани гиреҳи ин муаммо даст ба кор шаванд. Аз куҷо фаҳмидед, ки Иззат Амон дар боздошт дар Тоҷикистон аст? Ба мо хабар доданд, ки дар расонаи ҳамин корҳои дохилӣ эълон кардем, ки Иззат Амон боздошт шудааст ва ба ҳабс гирифта шудааст. Бо худи шумо ҳеҷ талоши тамос набуд? Аз тарафи кӣ? Аз тарафи мақомоти гем дохилии Тоҷикистон бо пайвандон. Не. Метавонед каме барои мо рӯшанӣ андозед, ки аслан чӣ гуна ҳамин нопадидшавии Иззат Амон сурат гирифт, кай ин ҳолат рух дод ва аз ҷониби кадом ниҳоди Русия боздошт шуд? Намедонам, аз кадом ҷониб ин кас боздошта бошанд. Фақат рӯзи 22 март бегоҳ хона омаданд, гуфтанд, ки паспорти ман бекор шудааст, мумкин аст, ки маро гирифта роҳӣ кунанд Тоҷикистон, чунки ҳамин чанд боро ҳамин хел вай мекарданд, ки туро мебарам, туро мебарам. Ҳамин таҳдидояш шунидагӣ будем. Ростига, ҳамин рӯзи 22-юм ҳамин хел гуфтану гуфтам, ман бояд буромада равам, бояд буромада равам. Рӯзи 25-ум фаҳмидем, ки ин каса боздошт кардем. Намедонам, аз куҷо, аз тарафи кӣ, инаш ба ман номаълум. Хуб, худи ҳамин мавзӯи бекор кардани шаҳрвандӣ аз куҷо пайдо шуд, кай пайдо шуд, чӣ сабаб пеш оварданд, ки бекор кунанд ин шаҳрвандиро? Ин намедонам, аз куҷо пайдо шуда бошад. Гӯё ки ин ғайриқонунӣ гирифта бошанд. Дар он вақте ки аз соли 1996 шавҳари ман ин паспорта гирифтагӣ буданд. Шумо чӣ кор кардан мехоҳед? Ягон ҷо муроҷиат кардед ва умуман чӣ фаъолият доред ҳоло дар нисбати шояд пайдо кардани Иззат Амон ё кӯмак кардан ба ӯ? Ягон ҷо ариза додед? Ариза албатта рафтам, шӯъбаи полис ариза додагӣ. Хайр, ана адвокатҳо кор карсудиян, ҳамин кӯшиш карсудем, ақаллан куҷо буданашон пайдо шавад. Намедонам, барои чӣ мақомот вақте ки дар сомонаҳошон вай шуд, нашр шуд, ки дар Душанбе меравам, писарам мерад, ҷавоби аниқ наметиҳанд. Нест хел маълумот, нест хел одам, нест. Ҳайрон мешавам, ин чӣ муаммо, ин чӣ як ҳалобаи сарнагун. Худи шумо чӣ пешбинӣ мекунед? Масалан, ин қазияро чӣ гуна мебинед? Озод мешавад, намешавад ё дар нисбаташ? Намедонам, фақат ман ҳозир такя ба Худо, тамом. Намедонам дига чӣ. Боз ягон фаъолияти дигар дошт, кор дошт, тиҷорат дошт? Чун муттаҳам мекунанд, ки ӯ ҳамчун қалоб аст, пул гирифтаасту надодааст. Воқеан муҳтоҷи ҳамин пулҳо буд? Не, албатта доштам. Вай чизи сохтмонӣ вай карсода буданд, ки ҳамин кора рушдша калонтар кунем, ки дига ҳамин кормон пештар рафтан гирад, вай шавад, ҳамин бизнеси сохтмонда. Худи шумо нисбати он айбномаҳое, ки дар муқобили Иззат Амон гузошта шудаасту аллакай мегӯянд, чанд нафар аз болои ӯ шикоят кардааст, чӣ назар доред? Ин ҳама дурӯғ, ин ҳама бофта сохта шудагӣ, ин ҳама спектакла. Бинандагони азиз, суҳбати муфассали ҳамсари Иззат Амонро баъди чанд лаҳза дар Озодӣ Видео Ютуб метавонед тамошо кунед. Киштии азими борбаре, ки дар обҳои канали Суэз наздики як ҳафта дармонда буд, пурра рӯи об баргашт ва ба зудӣ ҳаракат дар обҳои канал барои ҳама киштиҳои дигар барқарор мешавад. Дар изҳороти маъмурияти канали Суэз рӯзи 29 март гуфта шуд, ки адмирал Усома Раби, сардори раёсати канали Суэз, дар бораи асаргирии ҳаракати киштиҳо дар канали Суэз хабар дод. Субҳи душанбе мақомот гуфтанд, ки киштии дармонда Эвер Гивен қисман аз хоку гил раҳо шуд, чун ҳангоми ҳаракат қисмати пеш ё нуги киштӣ дар гилу хоки бистари канал дармонда буд. Киштии 400 метраро бо ёрии киштикашҳои дигар ва ҳам аз рӯи тоза кардани бистари он аз хоку гил аз банд раҳо карданд. Вазни киштӣ 22 ҳазор тонна буда, баробари дар обҳо дармондани он 300 киштии дигарро аз ҳаракат боздошт ва ин исти маҷбурӣ ҳамарӯза 9 миллиард доллар зиёни молӣ эҷод кард. Сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд, дирӯз корманди консулгарӣ дар Москав мавриди ҳамла қарор гирифтааст. Аз ҳамлавар шаҳрванди Тоҷикистон ном бурда мешавад, ки ба қавли намояндагӣ аз сӯи мақомоти тоҷик дар ҷустуҷӯ қарор дошт. Сарвинози Рӯҳулло мавзӯъро пайгирӣ кард. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон таҳти пайгард қарор доштани Шамил Мустақимзода, ҷавони гумонбар дар ҳамла ба як корманди сафорати Тоҷикистон дар Русияро тасдиқ ё тасвиб накард, аммо гуфт, ки онҳо наметавонанд афроди дар пайгард қарор доштаро фош кунанд. Дар ин вазорат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҳар нафаре, ки дар берун аз кишвар ҷиноят содир мекунад, тибқи қонунҳои он давлат муҷозот мешавад. Аз ин пештар дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ба Радиои Озодӣ гуфтанд, Шомил Мустақимзода, марди ҳамлавар, аз пайравони гурӯҳи Давлати Исломӣ ё Доиш буда, дар ҷустуҷӯи мақомоти тоҷик қарор доштааст. Дар сомонаи расмии ин вазорат дар моҳи ноябри соли 2019 чанд акси Шамил Мустақимзода нашр шудааст, ки дар амалиёти шартии корт боздошт шуда буд. Вазорат дар ин хабари худ навишта буд, ки Шамил Мустақимзода сокини 28-солаи ҷамоати Себистони ноҳияи Данғара будааст. Сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт, ки марди ҳамлавар ба корманди консулгарии кишвар дар Москав боздошт шудааст. Ҳодиса соатҳои тақрибан 11 субҳи 29 март дар назди бинои сафоратхона рух додааст. Як манбаъ дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ба Радиои Озодӣ гуфт, ки марди ҳамлавар дар даст корд назди мардуми корафтодаи сафорат омада, ба яке аз муҳофизон ҳамла кард. Ба гуфтаи мусоҳиби мо, ҳарчанд ҳамлавар имкон наёфт бо корд ба ин муҳофиз зарба занад, аммо ӯ зарари ҷисмонӣ бардоштааст. То кунун дар бораи ҳуввияти фарди ҳамлавар маълумоти зиёде дар даст нест. Наздикони ӯ ҳам то ба ҳол дар ин бора изҳори назар накарданд. Мақомоти интизомии Русия ҳам то ҳол ҳодисаро ба таври расмӣ шарҳ надоданд, аммо шаби гузашта дар як навори видеоӣ дар Ютуб чанд тан аз муҳоҷирони тоҷик, ки ба қавли худашон бо талаби озодии Иззат Амон ба назди сафорати Тоҷикистон омада буданд, бо нишон додани чеҳраи Шомил Мустақимзода иддао карданд, ки ӯ барои доштани риш аз сӯи кормандони сафорати Тоҷикистон дар Русия латукӯб шудааст, иддаое ки мақомоти тоҷик рад мекунанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ва як хушхабар ба донишҷӯён. Донишҷӯёни тоҷик ҳақ доранд тариқи парвозҳои доимӣ, ки аз моҳи апрел миёни Душанбеву Москав барқарор мешаванд, ба Русия сафар кунанд. Дар ин бора сафорати Русия дар Душанбе хабар додааст. Аммо ба гуфтаи сафорат, онҳо бояд донишгоҳро тавассути почтаи электронӣ на камтар аз 10 рӯз пеш аз санади вуруд ба Русия огоҳ кунанд. Ҳамчунин донишомӯзон муваззафанд, ки пас аз расидан ба Русия дар давоми 3 рӯз аз озмоиши такрории COVID-19 бигзаранд. То маълум шудани натиҷаи ташхис, гӯшанишинии муҳассилин ҳатмӣ мебошад. Бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша дар сомонаи Радиои Озодӣ метавонед пайдо кунед. Фардо шуморо бо хабарҳои нав мунтазир хоҳем буд. Худо нигаҳдорад.